ибораи даврони шӯравӣ техника мушкилкушои деҳқон имрӯз ҳам маънои худро гум накардааст ва бовар дорем ки мимдан низ чунин боқӣ хоҳанд монд. Ба ин ро таҷрибаи зиндагӣ собит намудааст. маҳз ба ҳамин хотир раёсати кишоварзӣ ва масъулони хоҷагоҳии деҳқонии инфиродӣ ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки истифодаи техника хуб ба роҳ монда шавад. аз назаргузаронии техникаҳои соҳаи кишоварзӣ дар мавзеи қаволии шаҳр худ аллакай далел ба ҳам фикр буд. ин ҷо қариб 100 адад тракторҳои гуногун тамға дар ҳолати хуби техникӣ ба хатте тайёр гузошта шуда буд. сардори раёсати кишоварзӣ Ибодулло Мутаиллоев, сармаҳандиси ҳамин сохтор Шариф Сафаров ва дигар масъулони раёсат барои дар сатҳи баланд гузарондани аз назаргузаронӣ тадбирҳои зарурӣ андешида буданд. Техника мушкилкушои деҳқон буд, ҳаст ва хоҳад монд. Мана имрӯз аз рӯи нақшаи раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакен муонии техникӣ гузаронида шуд. از پنج جماعت دیهات کوزه‌تراش، سورجینه، خلیفه حسن، شنور، سرز قریب 100 عدد تکنیکا جمع آمد. امروز ما معاینه تکنیکی گذراندیم و میخواهم که در آینده با همین تکنیکا دیهقان کار خودش را سبک کرده در آینده محصولاتی نقد از زمین گرفته خلق رو سیر و بازار رو پر کنند. муоини техникӣ ба охир мерасад. қатори техникаҳои кишоварзӣ бо як низоми муайян роҳ сӯи саҳро мегиранд. мо якҷо бо дигар механизаторон даст ба дом мебардорем ва мегӯем барори кор марди деҳқон.